душанбе лайф тақдим мекунад. шонаки бемеҳр кард ту кардӣ, умедаки бераҳм кард ту кардӣ. ҳамо нобиноем намебинем хубиҳора, мунисаки фиреб кард ту кардӣ. вақте нигоҳи туро дар нигоҳаш дидам, кош мешуд он вақто мемурдам. ман бояд вақте дидам бо ани пеши рӯ нолаю фиғон мекардам, пеши рӯ нолаю фиғон мекардам. ушаме ки барои ту месӯхти ганес мурд, диле ки ёдат мекард ғамат ду дила хурд, чашми интизорат буд ҳозир гирифт пардаи сирқ, чизе ёди ту мекард шикаст нобачид рехтак сух. меҳре мехостум да ту дода надиди кур будӣ, бехи дарахти умеда ту оби шур будӣ. эй хазони боғи орзум, эй соли бенаврӯзум, эй баҳори зарди ман хокистар шидум насозум. дар он сахте парту чӣ хотираи аймак дорӣ, ба дом дига фоидат намекина смайлик сори. ба гапи касе рафти бира, ба маслиҳаташ бира, бугу ки ғалтидам дар рӯи хати сиёҳаш лафза, бугу ки дига ҷавоб намета смс-ома. нигаҳ ка бад ба ҷоайта мегира номерома, ҳаму бегашта менависа инстаграмда, надониста феъли ма такрор мекна ҳаёти тира. дурӯғ буд ҳама ҳарфо, дурӯғ буд худо медона боқӣ ҳасти имрӯзо. дурӯғ буд ҳама ҳарфо, дурӯғ буд ҳаққи мани набуд, ноаққали набуд ки ту биравию бимонамон танҳо. баъди ҷудоӣ савол битан ки чӣ ба ҷидо шидӣ, бугӯ мара дурӯғ гуфт, бугӯ хиёнат кард, бугӯ мара зад тақорат кард, дашном кард, бугӯ қабеҳ гап мезад, бугӯ ҳурмат намекард. пас биза фақат илтимос нагӯ ки дӯстам намедошт, барое ки сидқан дӯстат медоштам, ман медорам сидқан. ёди ту ҳаст гуфтӣ ба ман азизам, ғайри мумкин аст аз ишқи ту бигрезам. охир гуноҳам чӣ буд ки чашмомат тар кардӣ, рафтию ҳола мебинам имшаб баргардӣ. рафтию ҳола мебинам имшаб баргардӣ. нигоҳи дилфиребита мара кардак бераҳ, бахшиш фоида надора, дар дил мемона захм. гиряи ту зораи ту гапои ту дурӯғ мурд, ушаме ки барои ту месӯхт, ма дига занг намезанам. ай пеши хадам ма дига наменависам, гачанде интизорум ман монда шудам. ай ҷангу ҷанҷоли ту ҳамаш дурӯғ буд, ҳатто маззаи лабои ту. дар рӯзум гузашт ба шодӣ нашаб, маншам мешам, ошиқи шишаи шароб мешам, ман бешар мешам. вақт намегарда қафои дила духта намеша, ӯ ба ма омӯхта намеша, дил пухта намеша. ам дили содаву нодон, як бор захми ишқ чашидӣ, як бор сӯхтӣ дар фироқи ёр, чӣ азоб кашидӣ. бояд нухта мемондӣ, ҳаму чен медодӣ шанҷом, имрӯз рӯй ту дубора намешуш, намезад лаҷом. дурӯғ буд ҳама ҳарфо, дурӯғ буд худо медона боқӣ ҳасти имрӯзо. дурӯғ буд ҳама ҳарфо, дурӯғ буд ҳаққи мани набуд, ноаққали набуд ки ту биравию бимонамон танҳо. мана ҳамаи меҳмона омаданд. ками бад меояд. ана омада. Салом алейкум. Салом алейкум дӯстон. хуб ҳастӣ?
این جمع آمد با کدام خاطر نفهمیدم. چی خیلی نفهمیدی؟ بیا من تو رو با همسری آینده هم شناسم. акай муниз телефонатро фаромӯш кардӣ. духтар ту чӣ кор мекунӣ дар инҷо? авай наздик нашав. ин ба ту чӣ мешавад? ин ба наздикӣ ҳамсари ояндаи ман мешавад. зинда бошӣ, баъд бо ту гап мезанам. дуруя нафаҳмидам. инҳо кӣ буданд? гап зан. шармандаи дуруя.